ассалому алайкум дӯстону ва тамошобини сомонаи рахте ҷе. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд мошинои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар манхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза наврасем мошинои Мусо, Дайво Матис, Toyota Camry D, Toyota Corolla, Opel Sedan, Opel Hatchback, Opel Caravan арзон, Daiwo Nexi ва дигар навъи мошина ҳастанд, ки бо нархҳои арзон барои шумо қабул кардем ва омода. Инчунин сеачкаи прасои ва абёни ва мошинаи советскиам ҳастанд. Барам видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед, ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагии шуморо ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 120 сомону 50 дирҳам навор расад мекунем. Марҳамат, рафтем. дорухонаи шифофармо доруҳои табииро пешниҳод мекунад. пастаи эпмиена барои боқувват ва фаъол гардонидани обутоби бадани мардҳо, барои фаъол гаштани сперматозоидҳои шахсони бефарзанд, хунгирии пойҳо ва рагкашӣ, барои баланд бардоштани ҳафсала аст, ханзал барои дарди дасту пою миён, ревматизм, равғани хилба барои хунукгирӣ ва сангу намаки гурда, пешобдон, простатит, самиюван барои иштиҳо ва фарбеҳи нерӯмандии ҷисми шумост. Бо шифофармо бошед. Шифофармо ба шумо шифо мехоҳад. мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Яке мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастае, ки Jeep Musso ҳастае, ки соли 2006-2004 сол объем мотори 1.8 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин сайстани зури зур, ҳуҷҷаташ бучидагай, балон нав, кузоваш бисёр тоза, салонош умуман ягон мақсад, ки обшим суд астае. خب моторش میگه اگه 8 توربو میگه دوستان عزیز مقصد که задни камера обшим ходовой аккумуляторш нестай. мошин обшим дар хона ховай мошини хуба мегӯяд мошини якдастае, ки хеле ки дар дасти як одам гаштисае. айни ҳол қарор дорад дар шаҳраки Спитамен, до'стон деҳаи Куруш. хоб маълумотро бо худтон мегиред. нархи мошин 50 000 сомонӣ бо савдо дорад. якумаш рақамҳои TCL Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия, имо, WhatsApp дорад. Мусо дӯстон азиз, мошинчаи якдаста дар хона. хоб чӣ саволе ки дорем, чӣ маълумоте ки мехоҳем бештар фаҳмида, дар ҳамин рақамҳо занг занем, ба шумо фаҳмонда метиҳанд. ва ай 50 000 бо муомила савдо дорад. 2400 сол, сайстианои хуб, салон тозак, кожа, ҳамаи намуд комфорто дорад. хоб ягон маълумотро агар ба шумо мо хато фаҳмонда бошем ё ки нафаҳмонда бошем, шумо занг занен, ҳамаашро ба шумо фаҳмонда метиҳам. ва агар шумо дар манхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, метавонед сурат маълумотро рӯй кунед, мо реклама мекунем. лайкотонро фаромӯш накунед гузоред ва дӯстон азиз навора то охираш тамошо кунед. имконият бошад силкаша падилшаш кунед. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D ҳастае. баъд ки Дубай соли 2006-2011 сол, 34 бензин, объем моториш 2.5 литраи коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд фулай, люк дорад, салон кожа. мошин мегӯяд мошинчаи хубай, сиденё лифтай, дӯстон азиз, мотор, коробка ходовой 100%, кондитсионер кор мегӯяд. мошин хулоса обшим ҳастаи соз. нархи мошин мегӯяд 89 000 мегӯем, бо камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бисёр не камтар дар назди мошин савдо мешавад. танировка надорад. 89 000 сомон дар шаҳри Душанбе. рақамҳошон мегафон ҳастанд. марҳамат, занг занед. ва дӯстон, аз кадом маркаи мошин ба шумо дар кор бошад, мақсад ки мехаред, танҳо дар комментария нависед. дар WhatsApp не, танҳо дар комментария нависед, ки кадом маркаи мошин ба шумо лозим аст. агар ки мо ёфтем аз фурӯшандаҳо, ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. дастгирӣ ки лайкотонро фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае, ки срочная Opel Astra дар кузови Caravan Universal соли 2006-1998, 34 газ бензин, объем мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд зура кузов, дӯстон азиз, соз мотор, соз тоза, техпаспорт, ҳуҷҷат 1 сол, балон 70% савдо дорад. нархи мошина мегӯяд 46 та мегӯям ва савдош мешавад. айни ҳол мошинча қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. хоб рақамҳои соҳибшо рақамҳои мегафон ҳастанд. шахсони дар камхали Асраҷӣ бо ҳамин нарх ки лозим бошад, мармазад номорош транзит, диска балон сотзак ва светои шоколад, яъне ки металлик,
яъне ки дӯстон азиз свети мендал меган ҳамин света светои зуре ки хадавой астае наршам арзунае кадоми шумо дар ки мақсад ки маъқул бошад мошинча худи ҳозир занг занед ва маълумоти пурраша аз худшон гирен марамад дӯстони азиз шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд комфортно мо ба шумо тавсия метиҳем пересечение границы акаи Бегзодро ин ака зиёда ай 10 сол астае ки дар ҳамин соҳа кор мекунад дар ҳамин соҳа яъне ки ба сарҳаду рафта одан бурдан меорам хоб шуморо аз территорияи Москва Московский област территорияи метро ва дигар тарафҳои Люблино омада худашон қабул мекунанд ва ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд нархи бурдан овардан бо маслиҳат тариқи мошинои комфортна чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд мошин баъд дурнуш люксае ин ҳамин мошини хучона дурнушон люксае кондитсионери вайфай дорад хоб ду рақама ҳар рақамошон WhatsApp имо дорад ва рақамошон 24 соат кор мекунад айноми канали мо яъне ки сухан кунем бо ягон сом муомила мекунанд ҳар рӯз рейс доранд хоб ягон саволу иловагӣ боша ягон маълумотшо хуён агар фаҳмидан шумо дар ҳамин рақамошон нависед ки занг занед ҳамаашо ба шумо фаҳмида метиҳанд марамад мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Daewoo Nexi соли барои 6-1995 сӯишфириш газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин сайзтани ҳолати кория мегад дигар маълумотош нестае нархи мошин 11000 сомон астае бо савдо мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда 95 сол Daewoo Nexi 11000 кадоми дакилозим астае марамад занг занед дигар маълумотча нагуфтиям баъд дӯстон агар шумо дар ягон мунамуд техника ягон мошин ягон хона ягон квартира замин чизе ки барои реклама кардан бошад марамад рӯй кунем мо реклама мекунем лайкора фаромӯш накунед навбора то охираш тамошо кунем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Toyota Corolla соли барои 2004 сол сӯишфириш бензини холӣ объем мотори 1.6 литр коробка автомат сайзтани мошин бадро чотка мегад ягон камбудӣ надорад нархи мошина мега 57 мегем бо савдо мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе рақамошон мобили 2004 сол ва дӯстон азиз мошинча хубай мегад бо хай маълумоти пурраша мегем 57 нархаш хуб аст 2004 сол агар ки шумо рафта аз пеш бинед маъқултон шавад бо арзон мешавад коробкаш автомата 1.6 простои марамад занг занед барои азиз дават кардан котелники бели дача меган иҷара котелники ина кора бинед ها اتهامات اینا کار می‌کنه برادر اینا همه بار جمع می‌کنن هم برادر و هم ایقافای کار مون اینا با گراج تاجکا داشتن نیستن سلام علیکم ساده بچه‌ها تاجیکستان آباد می‌کنیم تاجیکستان ما رو می‌سازیم ما در کجای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم به یاد وطنمون میشیم سربلند باشه خانواده باشه اینا بارو رو ببینیم برادر این یگان جای بهش نیست این تازه ایدرونی کار ما با شما برنامه گرفتیم برادر را کار کردن سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای این السلام علیکم این برادرای تاجیکی من السلام علیکم باشید زندگی کار خوب زندگی کار براتون سربلند باشه ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنن سربلند باشه زنده باشه اوه یک مشیران اوه تمام زنده باشه این برادرها رقمشون میمونم تنها شما زنگ زدن سربلند خانم بود باشه این برادرای عزیز ببینید سربلند باشه اینا کار را رفته است شرکتی بختیار در خدمت شما بود اینا تمام این چیز بول میکنن روی میکنن اینا سربلند خانواده باشه мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Vectra A соли барои 6-1994 сӯишфириш газ бензин объем мотори 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин светои сауз хоб 4 диска салон тоза мошинчаи хуба мегад нархи мошин 17000 сомон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда 94 сол Opel Vectra дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки баашон пешкаш кунем ин дӯстон азиз нархшам нархи қимат нест солшам соли хуб хоб дар ноҳияи Ёвон рақамошон дар поини видео хоб мошин чӣ расход дорад чӣ камбуди чӣ плюс чӣ минус дорад нагуфтиам бо худтон занг зада аз мусоҳибашу маълумотои пурра ва аниша гирен фақат дастгирона фаромӯш накунед дастгир кунед лайкора фаронзанед ва навбора то охираш тамошо кунед мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-Class H нархи арзон соли барои 6-1995 сӯишфириш газ бензин объем мотораш 2 литраи коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегад полни худ мегад
объёмни кардагӣ аст, мотор объёмни 2, хоб гази евро 4, кондиционер кор мекунад, люк, электропакет, задни камера, общем ҳамаш соз аст. Хулоса мошин хуб мега бо мақсад ки маълумотша мегирад, коробка мотораш соз, ходовой дорад. нархи мошин мега 34 000 аст, бо арзон мешавад ва мошин дар душанбе айни ҳол рақамошон мегафон аст. хоб кадомтон ягон маълумот хоҳем фаҳмида, ягон нарх навош арзон кардан, метавонед дар рақамҳои поимода занг занед ва маълумотша гиред. алиш намеша мегад то қассуми холӣ мошин хари аниқ боша мегад, омада аз пеш бина. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Toyota Camry D бо нархи арзон срочна. соли бори 6-2008 сол суифреш бензини холӣ, объём мотораш 2.4 литр, коробка автомат, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ходовой мотор, кондиционер, электропакет, салон тозак, нархи мошин бадор 78 бо як мусум муомила мешавад бисёр не камтарак ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе, рақамошон мегафон, нархи мошин 78 камтар арзон мешавад, срочна мега сум дар кора. хоб кадоми шумо дар ин мошинча ки маъқул бошад ки мехарем, марама дига маълумотро аз рақамошон гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Daewoo Matiz срочна. соли бори 6-1999 суишфириш бензини холӣ, объём мотори 1 литр, коробка механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 3 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад, ин хеле светои сав, салон тоза, балон, диска. нархи мошин 16 000 бо савдои хуб мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Кушонёнда. рақамҳои соҳиби ҳамин Matiz рақамҳои мегафон аст, агар харидор боша мегад тамос гира бо муомила мақсад ки маслиҳат мекунем, муомила карда метиҳем. то қассуми холӣ дига маълумоти пурра аз рақамошон. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Opel Astra F дар кузови Caravan универсал, нархи арзон срочна. соли бори 6-1994 суишфиреш газ бензин, объём мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай камкам дур сарапина дорад, тун азиз хай опшн барои ҳай кардан аз ҷура шуда мешавад. нархи мошина мега 18 000 гуфтесем, бо савдо кардан метавонед ки арзон муомилаи хуб мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохта, рақамошон мегафон аст. кадоми шумо ҳам хали Opel Caravan ки лозим бошад, метавонед занг занед, маълумоти пурраша аз худашон гирем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи